шони кишвари паҳновари мост умеди халқи таърихофари мост ба дунёи парафшони пари мост ба авҷи фатҳу нусратҳо сари мост парафшон парчами мо зинда бодо ба авҷи бахти мо поянда бодо салом бинандагони азиз ва ҳама он нафароне ки айни замон тариқи телевизиони баҳористон барномаи ангубинро тамошо карда истодаед айни замон мо дар боғи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем ва қайд кардан ба маврид аст ки дар ин боғи хеле зебову бошукӯҳ қарор доштани мо бесабаб нест зеро ҳамасола бистучоруми ноябр ҳамчун рӯзи парчами миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад ва мо низ аҳли эҷоди барномаи ангубин тасмим гирифтем то бахшида ба рӯзи парчами милли як барномаи идонаеро баҳратон пешкаш гардонем ва таби шуморо борида гардонем бинандагони азиз агар мехоҳед аз шеърҳову суханҳо ва ҳамзамон таманиётҳои беҳтарин дар васфи парчам баҳравар гардед пас бо барномаи мо бошед зеромо оғоз мекунем бинандагони гиромӣ ин ҷо иштирокчиёни барномаи мо чун ҳар вақта суханҳои беҳтарин ва шеърҳои пурмазмунро омода намуданд ки аксарияти онҳо дар вазфи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ва хуб дӯед суханро аз гурдофарид оғоз мекунем гурдофарид марҳамад парчами миллат این نسان است اسرار میلت در آن نهان است پرچم میلت تا بچو اختر از کوکبانش کشور منور پرچم میلت بس به بهایی انگشتری بخت در دست مایی پرچم میلت رنگا برنگی پای که جسارت نامو سننگی آفرین парчами ман парчами ту парчами мо парчами бахти баланди миллат аст дар ҷаҳони тоҷики бахти баланди миллат аст хонаи ман хонаи ту хонаи мо хонаи бо ин ватан як хона аст парчами ман парчами як хонаванди миллат аст дар ҷаҳони тоҷики бахти баланди миллат аст синаи ман синаи ту синаи мо синаи меҳри бузургони ватан парчами мо парчами садасрапанди миллат аст дар ҷаҳони тоҷики бахти баланди миллат аст هستی من هستی ای تو هستی ای ما هستی ای جان در تن پاک وطن پرچم ما پرچم فیروزمند ملت است در جهان تاجیکی بختی بلند ملت است پرچمی خوشرنگی ما جلوه شادی فیزا ما سوی فردا رویم تحتی تو رهنما رنگی بسا سرخی تو لایق صد گفت و گو رمزی دفاعی وطن عاملی بختی نکو رنگ дар кафи пешсаф парчам аст аз матои ҳадаф парчам аст эътибору шараф парчам аст халқи моро ба каф парчам аст як нишони ватан парчам аст шаъну шони ватан парчам аст қудрати лашкар аст парчам аст парчам аст шавкати кишвар аст парчам аст ҷилвааш ҷилваи болҳост ҷилваи мурғи иқболҳост боли парвозҳо парчам аст фахри сарбозҳо парчам аст раҳнамо дар сафар парчам аст пайки рӯзи зафар парчам аст вақти болошуданҳои он рез ат ашки фараҳ қаҳрамон меҳрафзои мо парчам аст дасти болои мо парчам аст эътибору шараф парчам аст халқи моро ба каф парчам аст ҷилвааш ҷилваи болҳост ҷилваи мурғи иқболҳост боли парвозҳо парчам аст фахри сарбозҳо парчам аст офаринасал ташаккурмадина шумо ам шеър медонед کنی خونه پس تو چیستم سراغ کدام دنبال داینج کوفان گلها ی آها نسبت نشوند آداب دانش ای انجیش فراغ شو خبسان نشوند داینج شد آد داینج ббохошд бинандагони азиз қайд кардан ба маврид аст ки дар ҳар як шумораи донаи барномаи ангубин мо аз ҳисоби меҳмонон баҳри шумо шеҳрҳоро пешкаш мегардонем ва айни замон бояд қайд намуд ки наимҷон мадина меҳрубон ва файзигул меҳмонони барнома имрӯзаи мо ҳастанд ва мо бо камоли эҳтиром ва бо камоли майл шеҳрҳои онҳоро гӯш мекунем ба шумо низ тавсия медиҳем

рангҳои парчами мохустило тоҷибон мероси кайшоҳӣ ба мо ҳафт ахтар ҳафт бурҷи роҳи нур роҳкушои олами бахту сурур тоҷикистон парчават поянда бод ҷовидон фарзандҳоя зинда бод ранги сабз аз сабз аз ҷони мо ранги сурхаш худи аждодони мо дар сафедиаш роҳи бахти сафед мебарад моро ба фардои убед тоҷикистон парчамат поянда бод ҷовидон фарзандҳоят зиндабод бениояхуб парчами тоҷикистон се ранг карда дар бар дар рӯи ён шукуфта гулҳои ҳафт ахтар сурхи буван нишоне аз рамзу ҷонисорӣ ранги сафед рамзест зиқболу бахтиёрӣ در رنگی سبز در جست سر سبزی های کشور باید که سبز باشد این خاک ما سراسر معنی هفت اختر هفت اقلیم جهان است یا هفت وادی بخت در ملک تاجیکان است پرچم خوش رنگ ما جلوت شودی فیزا ما سوی فرد رویم таҳти ту ай раҳнамо ранги басо сурхи ту лоиқи сат гуфтугӯ рамзи дифои ватан омили бахти накӯ ранги сафедат хушо ҳаст чу субҳи сафо мисли дили тоҷик аст равшану оинасо сабз чу тоза баҳор пайки хушиву баҳор манзили ободи мост сул дар он пойдорофарн ба худ аз кӯҳи худ то поя дорӣ сиганҷат сарвату сармоя дорӣ ба сар аз боми олам соя дорӣ ту дар худ бобақои тоҷикистон ту дар худ муттакои тоҷикистон бидорад то баландият баландат баландият бидорад дилписандат ва дорад дилписандӣ арҷмандат ту дар худ бобақои тоҷикистон ту бар худ муттакои тоҷикистонофарн тоҷикистон тоҷикистон парчамат бодо парафшон парами парчами иқболи мо парчами иқболу истиқлоли мо ваҳдати миллӣ шавад бо он баланд ҷовидон монад баланду бегазанд тоҷикистон тоҷикистон парчамат бодо парафшон ранги сурхаш ҷонфидоиҳои мо дар сафедаш қисмати фардои мо тоҷуҳафтахтар ба ҳам дар иттиҳод ранги сабз армони сабзу эътиқод тоҷикистон тоҷикистон парчамат бодопарафшон кишвари мо сарбаланди олам аст ваҳдати миллии мо мустаҳкам аст миллати мо зейри парчам бо ҳам аст сарфарозиҳои мо бопарчам аст тоҷикистон тоҷикистон парчамат бодопарафшон байни парчамҳои дунё ҷовидон парчами мо ҳамбаланд андар ҷаҳон ҷонфидову ҷонисори кишварем чун ватан онро муқаддас бишмарем тоҷикистон тоҷикистон парчамат бодопарафшонбта парчами нангу номи мо пораи ҷисму ҷони мо нуру зиёи чашму дел парчами коваёни мо болкушо болкушо ранги баранг сабзу сафеду лоларанг бинандагони азиз чӣ тавре ки медонед айни замон мо дар боғи парчами миллии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем ва қайд кардан ба маврид аст ки гӯшаҳои зебову тамошобоби ин боғи зебо хеле зиёд ҳастанд ва айни замон мо дар як гӯшаи хеле роҳафзои ин боғ қарор дорем ва бо ҳамроҳи иштирокчиён шеърҳои онҳоро баҳратон пешниҳод мекунем бо мо бошед хуб муҳаммадҷон марҳамад нишони кишвари паҳновари мост умеди халқи таърихофари мост ба дунёи парафшонӣ пари мост ба авҷи фатҳу нусратҳо сари мост парафшон парчами мо зинда бодо ба авҷи вақти мо поянда бодо ба ҳар ҷое ки боло мешавад он сари болотари мо мешавад он чу босе ранги зебо мешавад он баҳари ранги камон ҷо мешавад он парафшон парчами мо зинда бодо ба авҷи бахти мо поянда бодо бовад он рамзи истиқлоли тоҷик раҳи парвози тоҷик боли тоҷик дар ончун фолу чун омоли тоҷик дурахшат ахтари иқболи тоҷик парафшон парчами мо зинда бодо ба авҷи бахти мо поянда бодо раҳи испеду русурхӣ аз он аст аз он сарсабзи и мо ҷовидон аст با اوجی زندگی تا پرفشان است بهاری عمر تاجیک به خزان است پرفشان پرچم ما زنده بادا به با اوجی بختی ما پاینده بادا تشکر زیاد محمد جان هستم به شما مرحمت باز یک دیگر اگر خواهی وطن آباد باشد زی شامی بیچرا آزاد باشد بینایی بختی تو بنیاد باشد به با آبادی میهن سهم بگذار اگر خواهی شبت چون روز باشد صفا بر تاریکی پیروز باشد همه روزی تو چون نوروز باشد به با آبادی میهن سهم بگذار агар хоҳӣ ки фарзанди наҷибад ҷигарбанди муҳоҷиру ғарибад ҳамеша дар барат бошад ҳабибад ба ободии меҳан саҳм бигзор хилофи душмани бадхоҳу бадбин алайҳи мардумони нотавон бин алораҳми ҳама қасту ҳама кин ба ободии меҳан سهم بگذار اگر هستی فدایی وطندار برای مادر و کشور وفادار به ناموس و به و شخصی بیدار به آبادی ای میهن سهم بگذار الا ای هم وطن ای جانی بر تن وطن این خانه ای تو خانه ای من اگر تو با وطن هم جان و هم تن ба ободии меҳан сам бигзор ба ободии меҳан саҳм бигзорташаккур зиёдҳсанба шумохубфирдавс марҳамат тоҷикистон қонунат чун ахтари тобанда шуд насли тоҷикат ба дунё некиро ҷӯянда шуд эватан имрӯз ҳамчун шами олам гаштаи خلق تاجی کم به دنیا نیکی را جوینده شد ای وطن شاهد به عالم سروری فرخونده شد تارهای دوستی در هر کجاست پاینده شد احسن با شما فردوس تشکر زیاد خوب مرحمت شعر شما مصطفی رنگ های پرچمی ما خوش جلا تاجی آن میراثی کی شاهی به ما هفت اختر هفت برجی راه نور ره کشای عالمی بخت و سرور تاجیکستان پرچمت پاینده باد جاویدان فرزن هایت زنده باد رنگی سبزش سبز شد از جانی ما رنگی سرخش خونی اجدادانی ما در سفیدی رهی بختی سفید میدیهت ما را به فردای امید тоҷикистон парчамат поянда бод ҷовидон фарзандҳоят зинда бод офарин парфишон ай ватан бодо ба болои сарат парчам чу рамзи иқтидори ту ба ҳарбому дарат парчам шукӯҳат аз диравши ковиёнӣ мешавад оғоз давоми корзори коваи оҳанггарат парчам зиободию озодӣ башорат оварад бар мо бароҳи рӯзгори неки фардо шаҳпарат парчам нишони ифтихору муждаи меҳру вафои ту парастуи муҳаббат дар ҳама баҳру барат парчам барад овозаю шаъну шукӯҳу эътиборатро ба ақсои ҷаҳон бо ҷилваи зейбу фарат парчам ба нураш мекунад равшан раҳи ояндаи моро тулуи субҳи умеди фуруғи озарат парчам канораш зиндагонӣ ҷовидон то ҷовидон бошад ба дунёи саодат раҳнамою сарварат парчам парфишон айватан бодо ба болои сарат парчам сари болои миллат партави тоҷисарат парчам беҳтарин тамошобинони азиз инҳо буданд шеърҳои пешкаш гардонидаи иштирокчиёни барномааммон ва бояд қайд намуд ки иштирокчиёни дигар моро дар гӯшаҳои дигари боғ интизор ҳастанд ва мо меравем ба назди онҳо бо мо буданро фаромӯш насозед тоҷикистон парчамат поянда бод ҷовидон фарзандҳоят зиндабод бинандагони азиз айни замон мо дар гӯшаи дигари боғи парчами милли қарор дорем ва айни замон иштирокчиёни мо суханҳои худро баҳратон пешкаш хоҳанд кард мутаваҷҷеҳ бошед хуб аз ки оғоз мекунем фарух марҳамад яке аз рамзҳои давлатдории тоҷикон парчам мебошад парчам дар баробари нишон суруди милли конститусия в пули милли яке аз муқаддасоти миллӣ ба шумор меравад таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ин эҳтиром ва арҷ гузоштан ба он мебошад парфишон гардидани он моро ба сӯи ояндаи неку дурахшон ва фардои орому осуда роҳнамоӣ мекунад дар он тасвири рангҳои сурх сафед ва сабз мебошад ки он саъю кӯшиши миллати тоҷикро баҳри озодии истиқлол таҷассум мекунад ташаккуризиёдту қалби тоҷикистони душанбе ту набзи меҳани ҷони душанбе барои мардуми толе баландад макони илму ирфони душанбе ту марзи ваҳдату сулҳу салоҳӣ ба қалби хаста дармони душанбе برای خلق شهرت یاری تاجیک، شرف ناموز و وجدانی دوشنبه و چشمی اهل عالم دل پیسندی تو شهری صلح در عالم دوشنبه تو را پشت و پناه پیشوای ملت مکانی علم و عرفانی دوشنبه تو گلزاری معانی دوشنبه تو عرفان و تو الهامی دوشنبه سی دی رستمی دستان امروز تو آبادی تو دلشادی دوشنبه بهترین خوبی دومه می دهیم؟ از رنزهای قدیمی ای ما این پرچه هم باشد از روی نوشته جدی ابو قاسم فیردوسی تبری بالامی اسدی صدی بلمی برمی که در زمانهای خیلی قدیم زهاک خیلی شاهی ظالم بود و به مورهای کتفش او مغزی سری جوانان را می هبده پسری کوه که از این کار ضرر دیده بودن کووا مجبور شد که از پیش دامن چرمین خود پرچم سازد و, و مردم را به خود جلب کند مردم به او پیروی کرد و زهاگ را شکست داده و خودشان غالی برامدند از همه زمان تا این جانب ملت ما صاحب پرچم شد تشکر ابراهیم پرچم جمهوری تاجیکستان 24 نوامبر سال 1992 پذیرفته شده است. پرچم از زمره جشن های که سیمای تاجیکستان را همچون دولت صاحب استقلال مقتدیر با فرهنگ و صاحب تمدن بای معرفی می парчами ҷмҳурии тоҷикистон ки имрӯз ҳамчун як рамзи давлатӣ шинохта шудааст дар иҷлосияи шонздаҳуми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри бостонии хуҷанд мавриди қабул қарор гирифт ҳамакнун вазъи ҳуқуқӣ тартиби омодасозӣ андоза ва корбурди расмии парчамро قانون جمهوری تاجکستان از 12 می سال 2007 درباره رمزهای دولتی جمهوری تاجکستان مقرر میکند پرچم دولتی جمهوری تاجکستان متاوی راس کنجه است که در روی آن سه رخی رنگی به طور افقی جا گرفته کشیده شده است رخی بالا رنگ سرخ داشته پهنای آن برخی رخی سبز پایان برابر است رخی سفید مابین یکنین برابری پهنایی یکی از رنگ ها می باشد در روی رخی سفید از جای چوب دسته با رمز تاجید تصدیق شده در بالای آن هفت ستاره در شکل نیم دایره تصویر یافته است پرچم جمهوری تاجیکستان رمز استقلالیت جمهوری تاجیکستان می باشد درازی در پرچم جمهوری تاجیکستان 165 متر بوده در کتاب رکورد های گینس داخل کرده شده است پرچم که نشان وحدت ملی ماست بر خلق و وطن عزیز بر دیده ماست این پرچم سی رنگا نه در کشور من در روح جهان نشان از ملت ماست تشکر زیاد باش شما ابراهیم چیست پرچم افتخاری ملت است چیست پرچم اقتداری ملت است جوز پرچم نیست تاجیک را نشان چیست پرچم احترامی миллат аст парчами ҷумҳурии тоҷикистон ин нишони аввалин давлати мустақили ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки бчу ноябри соли 19н2 расман қабулу тасдиқ карда шуд парчами давлати соҳибистиқлоли мо ҳамчун рамзи бахту саодат сарсабзию хуррамӣ ва сарбаландии миллату давлати тоҷикон мебошад ки ин боиси ифтихори мо мебошад дар тӯли таърих парчамро бо номҳои гуногун момебурданд аз ҷумла байрақ ливо парчам алам диравши ковиён ва ғайраҳо ном мебурданд дар моддаи сеюми конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори дигар рамзҳои давлатии он бо мафҳуми зебои тоҷики парчам сабт шуда нишони устувори пойдори давлату миллат ва забони милли амон мебошад ташаккури зиёд муҳаммадҷон комрон эй парчами умед то парфишон туӣ дар осмони бахт рангинкамон туӣ сурхии ту яқин сурхи рӯ бувад рӯ сурхии адаб зинъоб рӯ бувад аждодони мо ҳанӯз аз замонҳои қадим соҳиби парчам буданд дар адабиёти қадимаи тоҷикон он бо номи диравш ёд мешавад аввалин парчами қадимаи тоҷикон дирафши ковио ном дошт хушбахтона ба муносибати истиқлолияти давлатӣ соҳиби парчами миллӣ яъне таҷассумгари гузаштаи мушоён ва ояндаи дурахшон гардиданд моҳи сентябри соли дуаз д ба муносибати истиқлолияти давлатӣ баландтарин парчам дар ҷаҳон бо дарозии ксад шаст пан метр бунёд шуд ки он дар китоби рекордҳои гиннес ворид карда шуд бинандагони азиз чи тавре ки ҳамаи мо шоҳид ҳастем аллакай медонем иброҳимҷон хонандаи мактаби мусиқӣ ҳастанд ва дар ҳар як барномаи идона барои мо сурудҳои худро пешкаш мегардонанд ва ин навбат низ як суруди ватандӯсонаи иброҳима аз ҷониби худи ӯ баҳратон пешкаш мегардад ки бо овози зинда суруда шудааст мутаваҷҷеҳ бошед мазаи бахтат гулафшн پرچمی فتحت پرف شد تاجیکیستان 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 مردمت سر جم بادا غوصت بادا پرشان ای دیاری نک نامان نامی پرچمی پرچمی فتحت پرفشان تاجیکستان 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 روزگارت آسود بادا مردمت آزاد بادا چون درد بر روی دنیا هر گره بیک شاد مزرعی بختت گلفشان پرچمی فتحت پرفشان تاجیکستان تاجیکستان بخت با تو مهربان باد هم دلت اهلی زمان باد ای دیاری نک نامان نامی نکت جاویدان باد مزرعی بختت با طرف شان پرچمی فتح طرف تاجیکستان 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 مردمت سر جنبادا غوصت بادا پرشان

бинандагони гиромӣ чӣ тавре ки худи шумо шоҳид гаштед иштирокчиёни барномаи мо тавонистанд бо навбат суханҳои худро дар васҳи парчами миллии ҷумҳурии тоҷикистон гуфта бошанд ва ҳамзамон маълумоти хубе доданд ва қайд кардан ба маврид аст ки бародарон комрон муҳаммадҷон фаррух хоҳарашон меҳрубон ва умуман аз оилаи онҳо барои мо як шеъри гурӯҳиеро омода намуданд ки айни замон пешкаши шумо мегардонем افغانستان فخر بین مایم ما به هر یک گوشه آن فخر بین مایم ما با خطلان و بدخشان فخر بین مایم ما به هر یک گوشه آن فخر بین مایم ما و نامش از دل و جان فخر بین مایم ما وطن را تو مادر دوست می داره با جان و دی بارو دوست ندورار بلندی سر از وطنداریست دورخش اختر ما از وطنداریست نمویی کشور ما از وطنداریست عقاب شهر فر ما از وطنداریست صدای رهبری ما از وطنداریست وطن ما رو شما دل دوست ند وطن عالم به شمار هستند سری راه غریبی چشمی چار هستند اگر چی حاکم و چابک سوار استند حقیر و ناتوان و خار و زار استند چدور از این دیار از این دیار استند وطن ما را چو مادر دوست ندارد بر جان و баробар дӯст медорад ватандории ҷонӣ бояд омӯхтан зи исмоили сонӣ бояд омӯхтан ба сидқи ҷовидонӣ бояд омӯхтан далерӣ қаҳрамонӣ бояд омӯхтам салоҳу меҳрубонӣ бояд омӯхтам ватан моро چون مادر دوست ندارد و جنودی برابر دوست ندارد وطن از ما ریزا باشد همین کافیست سمایش با صفا باشد همین کافیست مرامش جمعی ما باشد همین کافیست وجودش به بلا باشد همین کافیست ستونش با بقا باشد همین کافیست بطن ما را چو مادر دوست میدارد و جان و دین دوست میدارد جلوه اش جلوه بال هاست جلوه مرغ اقبال هاست боли парвозҳо парчам аст фахри сарбозҳо парчам аст бинандагони гиромӣ ин буд барномаи идонаи ангубин ки бахшида ба рӯзи парчами миллии ҷумҳурии тоҷикистон аз боғи парчами миллии ҷумҳурии тоҷикистон пешкашатон гардонидем ва мо аҳли эҷоди барнома кӯшиш намудем то дар васфи парчам беҳтарин шеърҳову суханҳо ва таманиётҳои иштирокчиёни барномаи ангубинро ҷамъоварда баҳратон пешкаш гардонем ин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад то барномаҳои навбатӣ бо шумо хайрихуш мекунем парчамат бодо парафшон тоҷикистони азиз парафшон парчами мо зиндабодо ба авҷи бахти мо поянда бодорӯзи парчам муборак